Assalomu alaykum tomoshabinoni aziz, tomoshabinoni kanali Moshin Bozor TJ. Инак бо дархости зиёди шумо дӯстони азиз менависитон ки комментариҳо як нархҳои санузел, ванна, смеситель, ҳамаи майда чӯйдаҳо, ҳами сантехнически чизо як фаҳмида тез гуфта бо дархости шумо мо омадем ба мағозаи Дом сантехники. Мана Дом сантехники телефонашо мани чӣ хеле ки дида истодаед навишта шудага 70 67 охираш 5 92 37 01 45. ҳозир аз дохили мағоза барои шумо маълумот медиҳем. моро пайгирӣ кунед. агар навор писанди шумо бошад ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дида истодед, мо вориди мағозаи Дом сантехники шудем. ҳозир то ҳадди имкон аз нарху навои ҳамин чизҳои сантехникӣ барои шумоҳо маълумот медиҳем. бисёртар ҳамин хона смесителҳо, мани санузелҳо, мани ваннаҳо зиёдтар лозим мешавад. ҳозир нарху навоша барои шумо маълумот медиҳем. дӯстони азиз, ин дар як гӯшаи мағоза чӣ хеле ки дида истодед, смесителҳо, мани чизҳои душҳо, ҳама лавозимотҳо ҳастан. ҳозир аз нарху навои онҳо барои шумо маълумот медиҳем. ман инҷа смесителҳо барои ошхона ё чанд пулякҳо? оби гармихунукаш аз 20 сомон сар мешавад то 30 сомон. баъд аз оби гармихунук аз 55-60 сомон сар мешавад то 200-250 сомон. аз 55 сомон то 200-250 сомон латунӣ мебошад. сифатҳои аъло ки димана чӣ хеле ки дида истодед, ҳама намуди сифатҳош дар инҷо даст аст. дӯстони азиз, ман ин смесителҳо барои ванна, мана ваннаҳо барои душ. смеситель барои ваннаҳо аз 115 сомон то 350 сомон. фирмаҳои Вайли, Глория, Калория, ҳама намуди идеал, ҳама намуди фирмаҳо дар инҷо мавҷуд мебошад. нархи ҳамин сарчиз 115 сомон то 350 сомон. ман инҷа филтрҳои обунаст. мани камакак абъёмаш калонтараш 80 сомон. мани хурднаш бошад чанд пулакҳои? ин 70 сомон мебошад. сони бисёри хонаҳо, мисол стиральни, ҳозир ҳар як хона онда ҳай меқи барои стиральниам биродагӣ 50 сомон. мана чӣ хеле ки дида истодед, мисол барои стиральни биродагӣ мани майҳоя. мани мегузарем нарху навои ваннаҳо. ва яко мани размераш чанд? 170 ба 75. нархаш чанд пул ако? 1100.
1100 сомон фирмаҳои Россия бо худохоҳад битон арзон кида нархҳои дастгирӣ бефурӯш мегузорам. Яъни ваънатон чанд пулаго? 900 сомон. Ин размераш чанд? 1.5 ба 60. Яъни ваъна размераш 1.5 ба 60. Инаш чи яко? Инам ҳамин ми? 1.65 ба чанд? 1.65 ба 60. Нархаш чанд пул? 950 сомон. Инҷанда боз як намуд. Ина 1.70 ба 70 будаст. Нархаш чанд пул? 1000 сомон. Ҳамаш российскиянд ё? Ҳамаш истеҳсоли Россия мебошад. Качествоаш ба гарантия дод. Ин битон агар бо нархи гуфтагишон бо арзон кида дастбастар кида медиҳам. Мани як гӯши мағозаанда мани унитазо ҷойгир карда шудааст. Мани чизи якум 800 гуфтида ако? 800 сомон мани. 800 сомон мани унитаз. Ин Хитой да? Истеҳсоли Хитой будааст. Менаш 450 сомон. Истеҳсоли Россия мебошад. Инаш чи? Инам российский чанд? 630 сомон. Качествоаш бо хубтар. Истеҳсоли Русия. Инаш чи яко? Инам Россия. Инам Русия. Ин чанд пул яко? 510 сомон. Мани як гӯши мағозаанда мебайникои мани замонавӣ ҳаст. Мани якумаш мани ҷевонош киди мана. Ҷевонош ҳаст бо мани ҷанба. Ахи ғалдончаҳо. Нархаш 3000 сомон мана. 3000 сомон. Мана боз инҷаонда ҳама намудош ҳаст. Ман мебайнико ҳамаш замонавӣ. Замонавӣ ҳамаш. Ин мебайникои Россия будагисан? Ҳамаш истеҳсоли Россия. Аз 3000 сомон то чанд пул ако? 1500 сомон то 3000 сомон. Аз 1500 сомон то 3000 сомон ҳама намуди размер мисол хоҳишмандон омада заказ мекунанд любой размер вай кида сохта медиҳам мана. Менаш чанд пул ако? 2700 сомон. 2700 сомон комплект. Мана дӯстони азиз, чӣ хеле ки дидед, мо аз нарху навои мағозаи Дом сантехники барои шумо маълумот додем. Шахсоне ки мехоҳед ки ҳамин чизҳои сантехникии замонавиро дастрас кунед, шумо метавонед тариқи телефони 92 37 0145 70 37 77 75 занг занед ва пурсон шавед, омада соҳиби ҳамихе чизҳои сантехникии замонавӣ шавед. Боқии сарбаланду хонаобод бошед.